салому алайкум дӯстони азиз. ана бародарои азиз, мувофиқи талаби шумо ина бародаро хати мо шишем дар кор кардастем. ина албатта қисми дуюми клип барои шумо. Ногуфта намонад ки бародарои азиз дар ҳамиҷа дар ютуб дидам ки копия карда бисёр парв карданд. Медонам шумо меҳнат мекунед, ютуб доред, некем илтимос ҳози гандагиро ки наметавонам, ҳама метавонед ҳамҷо бародаро ҳастанд. ҳамита мекунам каналотон удалит мешавад. Чӣ дар кораям? илтимос бигиред хитон удалит кунед. ҳамин корои нолозим чӣ лозим бародаро? мақсад ҳамин як коре кунем ки ҳамдигар фаҳмӣ кунем. ҳозир метавонам ки дилсиёӣ шававу каналотона мақсад жалват бизанем, удалит кунем. қариб 65 одам ҳисоб кардам. илтимос бародаро, абон як бор дигар илтимос мекунам кор ба гандагӣ нашавад, ба хубӣ ҳамин кора илтимос бигиред. видеое ки парв кунем, видеои мара бигиред удалит кунед, хафагӣ нашавад байни мон. фақат ман шуморо ҳурмат мекунам, ҳамин ҳурмат мон бимонад. албатта варна гуфтан монад ки мона дар студияи DS Production албатта дар омада канал ҳам доранд, ҳам студия доранд, ҳам канали ютуб доранд. дар омада подписатсия кунем бародарои азиз. тамошо кунем, чизҳои беҳтарин доранд, ҳам реп доранд, ҳам ҳаҷв доранд, ҳам кинофилмҳои тарбиявӣ доранд. дар омада тамошо кунед, ҳаловат бибаред. албатта бозам мо дар хизмати шумо ҳастем дӯстони азиз. сарбаланд бошед. муроҷиати ман ҳамин ки бародарои азиз илтимос дуздӣ накунед, фақат бедилсиёӣ шавад. ина бародаро ҳастанд мегӯянд жалват мезанем. гуфтам оли як бор ман пеши ҳамаш мегзарам, баъд жалват бизанед. ина ман пештон гузаштаистам. илтимос хитон бигирен, удалит кунед. сарбаланд бошед. боқӣ паноҳи ҳамат ба худо. клипи дура жиддат кунед, ба қарибӣ пешкаши шумо мегардад. Let's go.